дӯстони азиз, кадимед ки устои мошин ҳасте, илтимос ина ҷои кори тайёр, илтимос навора равон кунед, то шояд баъзи бародаро аҳамии мошин сару кор доранд, мефаҳманд, аммо ҷои кори аниқу боварӣ надоранд. устои мотор, устои электрик, яъне тамоми чӣ мегам подъёмник бировардан, ҳама тарафаи ҳамаи техникара бародарои азиз як чӣ корхонаи калон шудагианд ки дар оҷа чи аст, тамоми намуди мошина қабул мекунанд, ремонт мекунанд, месупоранд. Шояд зарплататон 50-50 бошад, ё ки фоиз мегирад, ё ки чӣ меган маоши адел наметиҳад. хулосаи масъалааш худтон суҳбат кунед. Бачаҳои бовариян занг бизанед, аз нӯи боварҷон салом бигӣ, брек кор кунед, кадмел устои мошин ҳастед. Масъалаи документ ба документ ёша намефаҳмам. хулоса ҳамаи суҳбатон нисбати ҳамин кор дар ҳамин чи аст, рақамҳо занг бизанед. Ассалому алайкум бародаро, инами автосервис уsto лозим аст. Як подъёмник, ду подъёмник, се подъёмник, насиб иншалло иҷараи хизмат кам тар кунем. Ҷо чорум подъёмник ҷой мегирад. Инамҷо 4 усто лозим аст. Я моторист лозим аст, я ходовойчики дар кор аст, я таи дига электрик лозим аст, я усто ин дига любой коро метавонистед ки дар кор аст, на мақсад дига. Инамҷо исинаш меша, инамҷо маҳкамаш мекунем, упара ҷои жестенкаи малярка. Иншалло иҷо примошина аст. Мақсад дига инамҷо усто лозим аст. Адрес мо район Вонокова, квартал 3, доми 6А.